салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Пас аз нокомии нилнориҳо дар Лигаи Чемпионҳо, акнун ягона умед ба Ла Лига боқӣ мемонад. Умеде ки шонси амалишавиаш на он қадар баланд аст, вале дар футбол ҳама чӣ имконпазир мебошад. Барселона барои кӯҳиши имтиёзҳо аз пешсафи ҷадвал Реал Мадрид имрӯз маҳз бо дастаи шоҳона вориди майдон мешавад. Шогирдони хави шояд ҳоло ҳам рӯҳан оиди нокомӣ аз дасти ПСЖ азият кашида истода бошанд, вале имрӯз дастаро мебояд ки танҳо ва танҳо барои пирӯзӣ бозӣ кунад. Маҳз ғалаба аз рӯи теоретикӣ имкони дастаро барои қаҳрамонӣ каме ҳам бошад бештар месозад. Мадридиҳо бошанд баръакси рақиб рӯяи хуб доранд, чунки онҳо пас аз бозии зебое тавонистанд ки ба даври полуфиналии Лигаи Чемпионҳоро ёфта, имрӯз муқобилият ба Барселона нишон диҳанд. Ҷолиб аст фаҳмидан ки бозингарону мураббиён пеш аз бозӣ чӣ рӯҳия доранд ва чӣ суханонро дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтаанд. Ҳатман обуна шавед ва ҳама якҷо ба реаксияи онҳо менигарем. Эл-Классико бозие ки тамоми футболдӯстдоронро ба худ ҷалб мекунад. Ба ҳамои ду дастаи овозадори сайёра Барселона ва Реал Мадрид. Барои тамошои бозиҳоро ҷолиб гардонидан дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баланд медиҳанд. Барои онро истифода бурдан ба менюи асосӣ даромада дар ставка без риска то $50 ва ё 550 сомонӣ натарсида шартгузорӣ кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участи ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментарияи ана ҳамин видео. Атмосфераи даста хуб аст. Мо ба пеш ҳаракат мекунем. Ман фикр мекунам ки маҳз борои суҳбат ва ҳамдигарфаҳмӣ дастаҳо рӯ ба рушд мениҳанд. Мо ҳама якҷо барои рушди даста ва беҳтар сохтани вазъ омадаем. Албатта баъзан вақт маҷбурем ки ивази ҳолат кунем, вале ҳар як футболбоз ҳадаф дорад то ин дастаи бузургро муваффақ гардонад. Мо бояд имрӯз бозии зебо нишон дода барои дастаамон ва мухлисонамон ғалаба кунем. Ман дар даста хушбахтам ва шубҳае надорам ки мавсими оянда дар ин ҷо боқӣ мемонам. Ман ҳоло 2 соли дигар шартнома дорам ва мехоҳам ки онро то охир барам. Дар рақобати имрӯза моро бозии душвор интизор аст. Фикр намекунам ки дақиқаҳои иловагӣ ба Реал Мадрид таъсире расонида бошанд. боварӣ дорам мо бо рӯҳияи олӣ дар Эл-Классико баромад хоҳем кард. Мо ба 80-умин холи худ дар ҷадвали Ла Лига наздик ҳастем ва агар имрӯз пирӯз шавем ба қаҳрамонӣ чанд қадами дигар мемонад. Барселона ва Реал ҳарду бозингарони ҷавони зиёде доранд ва албатта муносибат ва фаҳмиш байни онҳо ва футболбозони ботаҷриба ҳунари футболбозони ҷавонро рушд медиҳад. Имрӯз мебинем ки кадом ситораи ҷадиде дар Эл-Классико дурахш мекунад. Мо имрӯз имкон дорем то ба рақобати қаҳрамонӣ дар Ла Лига баргардем. Имрӯз мо имкон дорем ки тафовути имтиёзҳоро то ба 5 хол кам кунем. Ин бозии муҳимтарин дар мавсим мешавад. Моро дастаи қавии Реал Мадрид интизор аст ки беҳтарин бошгоҳи ҷаҳонро шикаст дод. Мо тамринҳоро хуб гузаронем ва ба ақидаи ман Барса ба бозӣ омода аст. ҳайат хоҳиши зиёди рақобат барои қаҳрамонӣ дар Ла Лигаро дорад. ба ақидаи шумо ҳисоби дидор ба нафъи кадом даста хоҳад шуд? оё шогирдони хави ба рақобати қаҳрамонӣ ворид шуда метавонанд ё не? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.